омода шудан, тайёр набудан, шумо ҳеҷ гоҳ барои зиндагӣ омода нестед. ҳеҷ кас ҳеҷ вақт омода нест. шумо ҳоло барои хуб омода будан дар зиндагӣ хело интизорӣ мекашед. мегӯӣ ман омодаам, мегӯӣ ман барои зиндагӣ тайёрам. дурӯғ мегӯед. шумо ҳатто барои таваллуд шудан омода набудед. вақте ки ба дунё омадӣ, вақте ки чашмонатро кушодӣ, вақте ки равшаниро эҳсос кардӣ, агар зиндагӣ осон мебуд, он қадар намегиристӣ. аз ҳамон рӯзи аввал маълум буд ки ту омода нестӣ. ҳеҷ вақт барои аввалин рӯзи ба мактаб рафтан омода набудӣ. ту хело тарсида будӣ. медонӣ ки дар дунёи фонии сандишӣ қарор дорӣ ва медонӣ ки оқибат ба дунёи боқӣ сафар хоҳӣ кард. лек ту ҳеҷ гоҳ барои ин омода нестӣ. марги бобою бибӣ, марги падару модар, марги наздикон, ҳодисае ки хоҳӣ нахоҳӣ ба амал меояд. лек ту ҳеҷ гоҳ барои ин омода нестӣ. чист ин омода будани лаънатӣ, омода будан ба ғамгинӣ, омода будан ба рӯзҳои вазнинӣ, омода будан ба мушкилӣ, омода будан ба айбу хурсандӣ. ту барои аз даст додани шуғле ки дорӣ, хабаре ки интизораш нестӣ, беморие ки фикрашро надорӣ, ҳеҷ вақт омода нестӣ. ту озодӣ, ту метавонӣ ба пеш ҳаракат кунӣ. омода набудӣ, лек ту зиндаӣ, нафас мекашӣ. ту дар ҳамон ҷое қарор дорӣ ки шахсоне ки ҳалок шудаанд наметавонанд дигар нафас кашанд. то он вақте ки рӯзҳои сахтеро мебинӣ, то он вақте ки балои ба сарат омад, то он вақте ки худатро ба даст гирифта наметавонӣ, ҳоло ки фурсат дорӣ, бархез, омода бош. мумкин ту барои зиндагӣ омода набошӣ, лек ту бояд барои як зиндагии хубу осоишта сабру тоқати рӯзҳои нокомиро дошта бошӣ. зиндагӣ ин мушкилие нест ки ту қарорашро барорӣ. зиндагӣ ягон макони таъиншудаеро надорад. зиндагӣ ин як сирри пинҳониест ки бояд ба сар барем. ин фақат вуҷуд дорад ва мо барои ҳамин фиристода шудаем. зиндагӣ бузург шудани туро талаб намекунад. зиндагӣ омода будани туро талаб мекунад. вақте ки ту омода нестӣ, вақте ки ту инро ҷиддӣ намегирӣ, вақте ки зиндагиро бозичае медонӣ, дар зиндагӣ шикасте мехӯрӣ. вақте ки шикасте хӯрдӣ, худро дар қаъри уқёнус ғарқ шуда мебинӣ. ту, бале шумо, нафароне ки манро мебинед ва гӯш карда истодаед. агар дар орзуи оғози зиндагӣ ҳастӣ, агар дар орзуи як зиндагии орому осоиштае ҳастӣ, мехоҳӣ ба орзуҳоят бирасӣ, мехоҳӣ мушкилие дар зиндагият набошад, агар дар зиндагӣ шикаст хӯрдаӣ, ғарқе дар ғамҳо шудаӣ, бархез, омода бош. агар мехоҳед дар зиндагӣ муваффақ бошед, пас омода бош ва дар шабакаи мо обуна бош. пас омода бош ва дар шабакаи мо обуна бош. пас омода бош ва дар шабакаи мо обуна бош. омода бош ва дар шабакаи мо обуна бош.